оча, хеяк пеши бача, дай дури омад мина бо пеши очам. Эй оча, хеяк пеши бача, дай дури омад мина бо пеши очам. Руша як рӯи кунем ки Оча, оча ҷун. Оча, оча ҷун. Оча, оча ҷун. Оча, агар ки як бори дигар бинамта дар қатори оила ҳамчароғи хона, қасам ки боҳота мебусам, фақат дар пеши дур намешам як лаҳза. 100 солам ки гузара, эй оча, чашмота ку як бор кушо дар пештам. Бача дай ғарибӣ омад, дорои гуфтагита овард, ку бини наи кадом шай, ку як бор бирор овоз. Худоё, и чӣ гап боша, и чӣ рӯз шидаг оғоз. Суратора гуфта будӣ, ина суратро якамшон, ку як бор нигоҳ оча, ку мешиносишон. Чӣ ба мара дурӯға гуфтен ки очат касалай биё, чӣ ба мара тоқа мондӣ оча ту дари дунё. Чӣ ба мара нагуфтен дар вақти ҳамун касал биданаш, чӣ тамоми ҳастима медодам барои биданаш. Оча, намедонам аниқ ки ай ма ҳасти розӣ, сахт метарсам оча, метарсам ай миёзӣ. Эй оча, хеяк пеши бача, дай дури омад мина бо пеши очам. Эй оча, хеяк пеши бача, дай дури омад мина бо пеши очам. Руша як бор рӯи кунем ки ма бинам нури руша, ҳам қомат абруша беҳтарин мушай, як донаи мушай қиматтарай сарвата тахти оча, хеяк пеши бача. Оча, зиндагӣ барои ма кишид сиёҳ, дилам мондаи дунё, гарчанде тақдирай бо бемодар бидан осон нест. Эй брат, бес хизмати оча такен ки дар биҳиш ҷо нест. Оча, баъди рафтани ту зиндагӣ ши дигар, ота мисли ҳарвақта не, ози тамоман дигар. Дар хона фақат ҷанг, рафтор мисли бегона, зани нав гирифт отам, акам гузашт дига хона. Ҳама оси дар ҳар тараф зиндагии беманӣ, иамаи хе намешид агар оча ту мебудӣ. Акай калоним касал хела шид вазнин дар уҷа, хинукш зада меган ҳафтаи дига бояд бия. Заниш дар иҷа тоқа нест нони хӯрданӣ, баракати хонаам рафт оча вақте ки ту рафтӣ. Ман бошам фақат гиря ба ҷои дар ҳар тараф, акамам гузашта и дунё оча пеши ту рафт. Эй оча, хеяк пеши бача, дай дури омад мина бо пеши очам. Эй оча, хеяк пеши бача, дай дури омад мина бо пеши очам. Руша як бор рӯи кунем ки ма бинам нури руша, ҳам қомат абруша беҳтарин мушай, як донаи мушай қиматтарай сарвата тахти оча, хеяк пеши бача. Ози малоҳида соҳиби зану фарзанд, отам баъди ҷинояти вазнин шиштай дар тирма. Занаш хонара фурӯхт, меган кӯчидай ки ҷое, ама бошум оча ёд мекунам фақат тура. Озир агар оча мебудӣ соҳиби набера, ай ҷигарбанди хурдид фарзанди ягона. Эй соҳиби дари хона, эй шахси ягона, дуо мекунам фақат ки дар ҷаннат ҷо бимона. Оча, оча ҷун. Эй оча, хеяк пеши бача, дай дури омад мина бо пеши очам. Эй оча, хеяк пеши бача, дай дури омад мина бо пеши очам. Руша як бор рӯи кунем ки ма бинам нури руша, ҳам қомат абруша беҳтарин мушай, як донаи мушай қиматтарай сарвата тахти оча, хеяк пеши бача.